салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Як занак дар кора помощник пову кор кардагӣ боша, опыт дошта боша, сарфами кор шарава. Дар ҳамин шаҳри Санкт-Петербург дар кафеи худам дар коргар дар кора. Додарам Тоҷикистон меравад, дар ҷои ҳамун коргар дар кора. Корш маъқул шавад, мисол ҳунарманд боша, соз кор кардатона, постоянно метавонад ҳамҷа кор кунад. Атак барои 2 моҳ 3 моҳ. Расчет 2 моҳ 3 моҳро мегирем. Агар ки корш маъқул шавад, постоянно ҳамҷа кор аст. Солуш қатӣ. Хоб, рақамҳои худам дар рӯи экран мондагиай, WhatsApp дорам. Ҳамин рақамҳо бо мегӯм ягон апае ки синни солуш рафтагӣ, ҳамин миёна сол боша, ҳунарманд боша, ай дасташ ҳамаи кор биёя, мисол ҳам корбор биёя, нашоти ойликаш дар WhatsApp занг занем, чақчақ мекунем. Ойлики хушрӯ дора, ойлики бад неста. Хурду хӯрокшам 3 вақт ҳамаҷа метавона хӯра. Квартира нам надошта боша, метавонем квартираш ёбем. Бе документ ҳам боша мешава. Занг занед ҳамин